Салом алейкум бародаро. Имрӯз чихе карочи видео дар бораи чихе промои эфир кардан дар YouTube. Барои бародаро медуроем Play Market скачат мекунем. Намия бародаро скачатш мекунем. Ман ӯзе скачат кардам. Дохилиш мешавем дарунаш. Инҷа бисёр сайтҳои бад бародаро дар кадмаш форатон промои эфир мекунен. Барои ин мо дар YouTube кардем, YouTube медуроем. YouTube меҷиқем Самир Теҷи. баъд бародаро инҷои тар мевроя болои шаб форат промои эфира кор мекунӣ. Ягон чизи дига менависӣ дар бораи чизе чӣ кани бошӣ, эфир кани бошӣ. Ҳамонта места. баъд инҷа чӣ дора? Качестваш интихоб мекунед. Интернет то завеса интернет мена чанқа качествои бланд дар чӣ кунем. Мо 360 места интернет мо систа ба пахш менем сархака. баъд хали меброя бародаро боя борига мачиқем. окей мекунем. промои эфир кароче сар шид бародаро дар YouTube. барои комментариёро чихе мехонем. не болора меҷиқем бародаро. инҷа комментария кад мебинависа, инҷа мевроя бародаро мехонем ва ҷавоб метиҳем саволашоно. баъд дар инҷа медарем ози мо ягон чӣ менависем. Салом. чихали дида бародаро намхе айси ман ҷавоб додам. шумо метавонем бародаро ба ҳамин программа яъне ки промои эфир кунен 1000 подписчик надорен, неки мешава ба бародаро. инами буд видеои имрӯзаи мо. дар панои Аллоҳ бошен. дар канали подписатсия кунен ҳатман. лайка фаромӯш накунен. видеоро падилиса кунен ки то ҳама хабар боша бародаро. дар панои Аллоҳ.